Салом, салом ба ҳама. Имрӯз точно мошиншӯӣ мерам. Анис да пеш меем. Анис, sag hallo. Hallöchen, ich bin Chip. Ich bin Chip. Yeah. So, имрӯз панҷшанбе, кӯдакои ман пага охирон рӯзи садик мактаб шунай. Ҳози Аниса мебарам, мемонам дар садик. А ещё, кстати, ман очки пӯшида наметавонам. Очки тёмный, роҳ асос намебинам. Имрӯз як очкиом омадан беранга. Но что-то мне их форма не нравится, ма ранги маълимаем қативаи очкио. Сафеда, но мақсад прозрачный, но чиз. Солнцезащитный, ай офтоба. Нарушаем, нарушаем. Ара ҳама мепурсанд, ки ман помирим ё ин ки не. Ин савол ай ҳамун солое, ки ма дар Душанбе будем, ай ҳамун соло ҳастем. Монандам, скорее всего. Но не, ман помирӣ нестам. Падару модарам ай Панҷикен. Дар Душанбе таваллуд шудагӣ ва дар Казохстон калон шудагӣ. 9 сол дар Казохстон будем ва бо 10 сол дар Тоҷикистон ва тақрибан 9 сол мешавад, ки ман дар Олмон. Mama, ich will mit. Ja, ich muss dir Milchreis kaufen, ne? Auch Brezel gut. Große Brezel. Дилам мезанад. Ёрдамчи мара бинед. И да завтрак Brezel хост хати. Wir haben auch Erdbeere vergessen. Das kaufe ich später, okay? Jetzt für Kindergarten brauchst du das nicht. Geh bitte, nimm deinen Brezel. И чӣ мехоҳад? Рисовая каша. Brot vergessen. Anis, weiter bitte. Wir sind jetzt nicht beim großen Einkaufen. Ich muss dir nur Frühstück kaufen. Geh, geh weiter. Wir haben keine Zeit. Noch 20 Minuten haben wir. Mach schneller bitte. Wir haben auch Rote vergessen. Okay, machen wir heute nach dem Kindergarten. Ich hole dich ein bisschen früher ab, dann können wir mit dir einkaufen. Okay? Und rote Okay. trinken. Тамом. Ja. Баромадам, омада будам қошома чинданӣ. Вот эти вот очки, они у меня солнцезащитные. И вақте ки темные очки мепӯшам, ба ҳечра намебинам. Поэтому решила вот так вот. И қошома чиндам. Сейчас. Красота. И духтарак қошура чӣ мекуна? Филировка мекуна. Камтарак тунук метуба. Ози мерамакам. Мойка. Мойкае, ки ман қариб як ҳафта ждать кардагим. Як ханда куне гул, як ханда куне гул, як ханда куне гул, лаби хандонат садқа, эй ғунча даҳон, зираи дандонат садқа. Як ханда куне гул, як ханда куне гул, як ханда куне гул, лаби хандонат садқа. Эй ғунча даҳон, зираи дандонат садқа, як ханда куне гул. Бар чоки гиребони ту гардида бидӯзам, дил чок шавам, чоки гиребони та садқа. Бар чоки гиребони ту гардида бидӯзам, дил чок шавам, чоки гиребони та садқа. Як ханда куне гул, як ханда куне гул, як ханда куне гул, лаби хандона та садқа. Эй ғунча даҳон, зираи дандонат садқа, як ханда куне гул, як ханда куне гул, як ханда куне гул, лаби хандонат садқа. Эй ғунча даҳон, зираи дандонат садқа, як ханда куне гул. Черти ҳастанд, ки кучака мусор як. لب بر لبم آویز که در حسرت لبها جانم و لبم آمده، ای جانت صدقه. لب بر لبم آویز که در حسرت لبها جانم و لبم آمده، ای جانت صدقه. یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، لب خندانت صدقه. ای غنچه دهان، زیره دندانت صدقه، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، لب خندانت صدقه. ای غنچه دهان، زیره دندانت صدقه، یک خنده کنه گل. با یک نگه از ره بزدی طفل دلم را، میجگان سیه چشمک شیطانت صدقه. با یک نگه از ره بزدی طفل دلم را، میجگان سیه چشمک شیطانت صدقه. یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، لب خندانت صدقه. ای غنچه دهان، زیره دندانت صدقه، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، یک خنده کنه گل، لب خندانت صدقه. ای غنچه دهان، زیره دندانت صدقه. Инҷа як полный евро бошад. Lütfen. Hangi Charlie Chaplin? Намедонам, дар камера метавонад, дига мошин рафт. Када Чарли Чаплин доред. Вай, биромадам, ай чӣ мебинам, нест бензобака, крышкаш. Ба ҳамкор, я ҳамкоршон омад, ҳамҷа бачаҳое ҳастанд, ки бо мошина агар ки бугӯй, худшон крыша тоза мекунанд. Ба ман гуфтам, ки крышкам нест, ки ҳозир як минут бестен, гуфт. Ҳозир, гуфт, як минут бестен. Рафт, крышкаи мара овард. Баъд мебинам, ки ҳамун чиза Anfängerам нест. Гуфтам, ҳамин магнитам нест. Магнита рафтан кофтанӣ, вай ку магнита вай дар ҷои часпида, фаҳмидед? Вай дар кадом магнит часпида, и всё, и нест шид. Гуфт, ки вая наёфтем. Гуфтем, хай, окей, сӯхтем, сӯхтем да, як 10 евро буд ҳамахел. Ака, намедонам, ки стоит мне покупать наклейку ё ки магнит, барое ки якташ наклейка. Ман намехоҳам, ки чизам безеб шава. Вақте ки мекани ку наклейкара, всё равно паиш мемонам чиз. Барои ҳамин магнит буд, ки нужно науша заказ кардам. Хулосам, хе мошина шуштам, омадам, освежили. Ай одаме ки мошина харидам, вай одам сигарет мекашид. И сигарета ма якум рӯз аҳамият надодам. Ана баъде ки дуюм рӯзе ки омад мошина гирифтанӣ, аҳамият додам, ки мошин беҳад сахт бӯи сигарет мекунад. И хосту мошина чӣ битем, мойка, мойкае ки чтобы худшон бишӯянд пура сиденьёша и так далее. Ки як хулоса да омадем, ки мо мегирем пылесос. Да иҷа одамое ки дар Олмон ҳастанд, шумо метавонед ай ДМ, ай Росман, ай Оби, ам хеле магазино пылесос аренда гирен, моющий пылесос. Вобаста ай размераш, пылесосҳои майда қоқ намекунанд, камтар влажный мешава ва чистон бояд худаш қоқ шава. Ҳаста камтар пылесосҳои калон, ки ҳам влажный чӣ мекуна, мешӯва, ҳам хушк мекунад чиза. Ва ё камтара қиматтаракан мешава, ки ина, например, дар мошин сиденья бишӯен ё ки дар хона қолин бишӯен. Дар Оби наметавонам шумо точно гуфтан, дар ДМ чанд рӯзае. Медонам, ки дар Росман 3 рӯза мумкина гирифтан, дар Оби 4 соата мумкина гирифтан, як рӯза, шанбе, якшанбеда мумкина гирифтан ва як ҳафтаина мумкина гирифтан. Нархошон ай 20 евро сар мешавад, вобаста ки чанд рӯза дар и так далее. Ба фикрам, ки ай рӯзам вобаста дорам. Дар ДМу дар Росман шумо бояд ки ай худшон ҳаму средствашонро бихарен барои шуштан. Дар Оби средства надоранд, фақат пули арендара метин. Мақсад, мо ҳам хеле хулоса да омадем, ки ҳам хеле мегирем, ҳам қолинора дар хона мешумма ва сиденьёи мошини мара тоза мекунем. Барои ҳамин имрӯз ҳам хеле просто уборка кардам. Всё равно ман средства гирифта будам ай ДМ, чӣ дорам барои запаха нест кардан, ҳам барои мошин, ҳам барои просто хона. Якташ запахи камтар дезинфекционный дорам, но приятно, медонед, запахи тозагӣ мекунам, бӯи тозагӣ мекунам. И вот ҳамаро тоза кардам, шуштум, прям свежо стало, медонед, хорошо на душе. Мошина баъди дига кас мегири, чӣ хеле нуша тоза кунӣ. Ҳамин рӯзаи саҳар аллакай се номер занг мезанам. Ана фамилияма мегирам, мегум Одинаева, мемонам телефон. Дар Олмон ҳам хеле чиз ҳастае, ки вақте ки шумо мебардоред, я мегӯен, ҳамчун даи шумо, овози шумо ҳастанд, ки фреб мекунанд. Мақсад, занг мезананд, ба ҳамин як гуфтагии шумо, бо гуфтагӣ тонхати ягон Vertrag ба номтон мекунанд, ягон договор ба номтон мекунанд. Впереди съезд. Ягон гап кишид, мегӯянд, овози шумо буд, шумо, например, ҳо гуфтагӣ, ҳамун ҷоша мебаранд, мегиранд, вставить мекунанд, и всё, и мешавад, ки шумо ҳамун Vertrag а пур кардагӣ, тамом. Барои ҳамин ман фамилияма мегирам, мегӯм: «Алло, Одинаева», мемонанд телефона. Се номерай, саршавишон як хелай, охираш дига хеле. И дуташа уже блок кардам, ина ҳози бо яктаи дигаш занг зад. Ям ҳози хонахарам блокировка. Агар бигем, ки дар Олмон хеле чизо нестай, не, дар ҳамиҷам как надо бовар кунед, ҳам фреб мекунанд, ҳам мошеннико бисёранд, беҳад бисёранд. Ай хона сар карда то подпись кардани ягон договор бе шуморо, бемаслиҳати шумо, ё ин ки ҳатто света алиш мекунанд, медонед, интернета алиш мекунанд. Барои ҳамин агар бигем, ки Олмон як давлати ором, оромӣ да оромаем, но мошеннико беҳад бисёранд, беҳад. Что-то я разогналась. Раҳмат, ки қатима рафтем мойка, бо қатим хона рафтестем. Омадем заправка. Ба фикрам, бисёриҳо аллакай медонанд, ки дар Олмон одам худаш заправка мекунам. Дизель дар кораи ва якум боре ки омадам, ман ҳама вақт полный бак пур мекунам. Якум боре ки омадам, намедонистам, ки одам чӣ хел мефаҳмад, ки полный бак. Ҳамиҷа як каса ёфтам, гуфтум, мада ёрдам кунем, гуфтум, мада полный бак дар кора. Ба фаҳмондам, ки ҳами чиз, ҳамун чизак худаш хеле тик мекунам, значит, ки полный шудагӣ. Инҷа холишт. Уҷа холишид, не ки уҷа барои одамое ки бакшон ёд. Хона ждать мекунем, ки хонаи аз замон замон гуфти гапро, ки кай меравам. Schon? Ва иҷа як чизак дора, ки то пип кадан шуд. Was ist los, Mensch? Warte, ich nehme jetzt dich mit. Ина хеле пик мекунам, значит, пуршидагӣ. Тамом, пикки кард. Полный баки ма 42 литр. Ай заправка омадем, ки Идрис омад автобусаш. Вақте ки Идрис мара мебинад, ки ман мошин қатӣ, мехоҳ мекунад, ки мо ягон ҷо мерем, дод вӯя мебардорам. Барои ҳамин агарам ҳозир қати Идрис ма як круг кунам, просто музыка гӯш карда як круг кунему ва биёем. То Альсдорфа, наверное, мерем, а обратно мекунем, да? А Идрис анисам дар шидаге. Ҳами қарӯз қапақ қапақ гуфтум, омадан, ура! Нав рафтум, ай ҳамсоям гирифтум. Ин хеле сафед под номер заказ кардам. Оза ма сиёҳ ба кӯҳна шудагия меҷумба. Дар eBay мумкин буд, ки қатианам хеле надпись заказ кунӣ. Барои ҳамин ма номерома мақсад теҷа накардам, кардам инициалои ранги ному фамилиям, Фархунда Удинаева, ва чизи мошина хеле сафед заказ кардам. Ҳозир мехоҳам алиш кардан дронашда худшон чӣ дорам. Вот тут вот, как это, болтики или чӣ ном дора, барои духтаро ҳамаш болта. Ҳозир попробовать мекунем часпондан. Гуфтам, ма ки бест мебиём, мечаспонам. Гуфтам, нет, я сама. Так что қачмо мечаспонам. Ними кор бучид. И ҳами шкофако барои ҳами болтико будай. Боба мегӯми, чи қа бисёре переживала, ки ҷоеро мефура, шкоф мекунӣ. Окей, теперь номера. Номер часпонирам ёд гирифтам. Чӣ гуфте? Да иҷа осон, да иҷа бо дутаи худаш ай мобайна, и всё. Классно, да? Ман нависта будам шуда, ки флаги Тоҷикистон ай сурат шароӣ карда будам, бо худшон интернет ёфтам, да, и чӣ кадаги, принтер қатӣ часпондагӣ. Аиҷада навистагие, ки нав шофёр, ман нав метлама алиш кардагим. Барои ҳамин мақсад чӣ кунем, дистанция гирем. Башамам. Мошини ма Форд T-Max, 2007 сол. Иҷарам дидин, соз маҳкам накардам. Дина чира шудани будам. Дурунша нишонтон будам. Дурунаш барои кӯдакон прям калон идеально. Пешаш чизе ки шофёр мешавад, поён боло. А, кстати, дидена, инами ду шкофа Вақте ки мардак сурат гирифт, ҳамиё набуданд. Баъде ки ман рафтам, ҳамун рӯз ё ки як рӯз пешаш сигарет қатӣ ҳамахе чизи сигарет ғалтидай, ҳамахе сӯзондай. Наомада гуфтанд, ки ирам мешава соз кардан, як ҷо ҳастай, текстила соз мекунанд, дарунша пур мекунанд, ранги ҳами сиденьяра подбирать мекунанд ва маҳкам карда мешава. Ва пушташ пушташ барои кӯдакҳои ҷа столча дорам. Инҷа киса Анис ҳама вақт дар мошин дилаш мешӯра. Нигоҳ кунед. Ҳамаи чизоша дар иҷа мепартоям. Сиденьёма всё равно ина чизи Анис хаи да чӣ мешава? Да стиралка, а сиденьёи худма ҳамон чира ждать дорума. Пылесос гуфтум ку, пылесос қатӣ. Ози пуштира нишон додам. Пуштшам калонай. Ҳамаи чӣ меғинҷа. Тамом. Барои якум сол мешава, ман яксола гирифтагием ин мошина. Баъд як сол алиш мекунам, хочешь не хочешь. Но ба фикрам, ки баъди мошини камтар калонтар, мошини паста уже шита қинтарак мешава. Бардачок. Очки дорам, ҳамаи очки чтобы ёдам наброра. Инаи бок хорошидагия, не знаю почему, чизе бор кардагиян. Хай, ничего, мошин 2007, всё равно, хочешь не хочешь, кӯҳнай. Қапакҳои пештараша мебарам, дар подвал мемонам. Мошинам фохтанӣ кишидам, ё қатӣ метим, ай хидма бо снимать мекунам. То видеои оянда ва дар паноҳи Худо бошед.